салому алейкум. Устод, дар барномаи гузашта гуфтед ки одамое ки мақсад ҳамин дар ҳар чиз фатво ё ки ягон чина тиянд. Масалан, дар баъзе саволҳоро шумо ҷавоб додагӣ ҳастед. Мо уже фаҳмидем баъзе ҷавоби саволҳоро. Ба бародарое ки мепурсанд, мумкин аст ки мақсад мо ҷавобшон мутем. Масалан, ай шумо ҳамин ҷавоби саволҳоро мефаҳмед. агар нақлро чӣ хеле ки ҳаст ҳамон хел нақл кунед иҷозат аст. Ин савоб аст ва ин воҷиб ҳам ҳаст. лекин тағйирот надароред. тағйирот дар сухани аҳли илм касе ки набошад, яъне ин ҳатто баъзе уламо агар масалан ғайбат кунед, занед, молашонро дуздед мебахшиданд. лекин фатворо аз номашон нақли хато накунед, барои он ки аз номи шариат аст нақл, бояд одам эҳтиёт кунад. аз номи шариат гап задан мушкил аст. мо ҳам дар ҳамун суҳбати дуюмам ба фикрам баъзе сабқи лисон шудагӣ аст. сабқи лисон ҳамин ки забони инсон қалби инсона пеш мегузарад. яъне инсон дигар чиз гуфтан мехоҳаду забонаш дигар чиза мегӯяд. ин чиз ҳатто дар тафсири ҷалолайн як сухани аллома маҳаллиро хондам, ҷалолиддин маҳаллиро. сабқу лисан ҳасту сабқул қалам ҳаст. сабқи қалам яъне мақсадаш дигар чиз навишта. забон асту бо қалам аст дигар чиз. қаламаш дигар чиз навиштааст. яъне ин корҳо мешавад, ин инсон аст. ва ма кана роббука насиян, ва парвардигори ту фаромӯш хотир нест. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам намози 4 ракъатаи 2 ракъат хонда. салом додан ва одамо нигоҳ карда нишастан. ҳама одамо, баъзе одамҳо хеста рафт, намоз тамом шуд гуфта. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам 2 ракъат хонданд. тамом, модом 2 ракъат хонданд, тамом 2 ракъат гуфтан бирафтанд. баъзе одамҳо ҳайрон. як одам ба номи Зулъядайн, ин ҳадис дар Соҳиҳ Бухорӣ ва Муслим аст, гуфт ки ё Расулаллоҳ, ақусирати салату ам насита, ё Расулаллоҳ, шумо фаромӯш кардед ё намоз кӯтоҳ шуд аз ҷониби Аллоҳ таоло, аср 2 ракъат шуд? гуфтанд ки на фаромӯш кардам, на кӯтоҳ шуд. яъне на фаромӯш кардам, фаромӯш накардам ва на кӯтоҳ шуд. яъне дар назари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гӯё ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам 4 ракъат хонда. баъд дигар ва фил қавми Абубакрин ва Умар, дар қавм Абубакр ва Умар аст. онҳо аз ҳайбати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта наметонанд ё Расулуллоҳ намоза 2 ракъат хондед, ё Расулуллоҳ воқеан гапи фалони рост аст гуфта наметонанд. онҳо бисёр эҳтиром нисбати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам доштанд. баъди камтар лаҳзае пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки акама яқулу зулъядайни, ё чӣ хеле ки Зулъядайн мегӯяд ҳамин хел аст, ё рост мегӯяд гуфтанд. яъне 2 ракъат хондам. гуфтанд бале ё Расулуллоҳ 2 ракъат хондед. гуфтанд ки баъд хеса 2 ракъати дигар хонда доданд. сони саҷдаи саҳв кардан, 2 ҷамъи 2 4 шуд. баъд гуфтанд ки ман ҳам одам ҳастам, анса кама тансауна, фаромӯш мекунам чӣ хеле ки шумо ҳам фаромӯш мекунед. яъне дар суҳбати гузашта ман тамоми анвои моҳиҳо ҳаром аст гуфтам, ба ҷои ин ки гӯям ки ҳалол аст. ва умед мекунам ки баъзе масалан шахсиятҳое ки душманӣ доранд нагиранд бо гӯям ки моҳии ҳалола ҳаром кард гуфта, ҳалоли Аллоҳа ҳаром кард гуфта чӣ накунанду. мақсад он сабқи лисон шудааст. чунки рафти ҷумлае агар гӯш кунед мефаҳмед ки хатогӣ шудагӣ аст, яъне саҳван шудагӣ аст. хулоса яъне ки вақте ки сухана мерасонед эҳтиёткорона расонед, чунки ин нақл аз номи Аллоҳу Расул аст. бале бародаро, ин дигар илмҳо нест ки хатогиш басит бошад. илми шариат вазнин аст, масъулияташ вазнин аст.